салом алейкум тамошобинони азиз, шумо дар сабти навор духтарчаеро мебинед ки ҳарду гурдаҳояш аз кор монданд. Ин духтарак бо ҳамроҳии модараш ва апааш дар ин общежит зиндагӣ мекунанд. ягон саробоне надоранд. Падар хона надорад. модараш дар коллеҷ фарош кор мекунад ки умуман шароити табобати фарзанд надорад. илтимос бетараф набошед, шояд маблағи шумо ҷони ӯро аз дард ва марг наҷот мебахшад. салом алейкум бинандаҳое ки ҳамад маро тамошо мекунед мебинед. ман шумо эҳтиромона хоҳишмандам ки фарзанди ман дар ҳамин ҳолата як дистгирӣ кунем ки ман фарзандам ба пӯ бихезонам. ай шашими апрелай вазнин дар беморхонаи душанбе истиқлол табобат кардам. 4 шабона рӯз не ки шароит ки набуд гардонда овардам дар хона нигош дорам. иншоалло апаҷон баромади шумо ки кадом ҳама тамошобинон ки мебинанд иншоалло дастгирии худашонро ба шумо рӯй мекунанд. шумо зиқ нашавен, шифои комил мета духтарчатонда. ман мехоҳам ки ранги пештара бо мактаб равам. Гана